چی باید کرد تا در دل هر یک جوان مهر و محبت به وطن مادر علنگ زند همیشه؟ ватан дӯстӣ як эҳсосе мебошад ки онро ба чизе фикр мекунам баробар карда намешавад. ва агар таваҷҷӯҳ кунем, ватан мегӯянд модар, яъне ватан баробари модар муқаддас аст. ватану модар дар як сатр меоянд ва ҳар касе ки модарашро дӯст медорад, ӯ бояд ватанашро низ ҳамин гуна дӯст бидорад. ҳар касе ки модарро, қадру қимати модарро медонад, ҳар касе ки барои модар дилаш ҷӯш мезанад, бояд баробари ин ба ватан низ дилаш ҷӯш мезанад. ва ҳар касе ки хизмати модарро кардан мехоҳад, бояд хизмати ватанро низ бикунад. ватан хонаи умеди мо аст. ватан ҷоест ки тамоми нозу бурду бохти мо, тамоми буду набуди мо, ҳастии моро мебардорад. ватан чизе аст, хоке аст ки бисёр бузург аст, арзишманд аст. ҳар як зарра хоки он, ҳар як гӯшаву канори он ки бо ҳеҷ ганҷи дунё онро баробар карда намешавад, иваз карда намешавад ва онро харидаву фурӯхта намешавад. ва ҳар фарди худогоҳ, ҳар нафаре ки ҷон дар бадан дорад, ҳар фарде ки тоҷик аст, ҳар фарде ки дар ин ватан аз обу хоки ин ватан менӯшаду истифода мебарад, бояд ин ватанро мардонавор, содиқона, холисона ва ҳатто ошиқона дӯст бидорад, баробари модар дӯст бидорад ва барои хизмати ватан ҳамеша камари ҳиммат бубандад.